Шахсоне, ки аз Ютуб дар моҳ аз 100 ҳазор сомон зиёд пул кор мекунанд. Салом, дӯстон! Дар ин видео ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ гуна аз Ютуб пул кор кардан мумкин аст ва шахсоне, ки дар моҳ аз 100 ҳазор сомон зиёд пул кор мекунанд аз Ютуб, ба шумо нишон медиҳам. Якум, оиди блогери машҳури дунё гап мезанам, ки аз Ютуб пули калон кор мекунад. Мистер Бист, ки номи аслиаш Ҷимми Доналдсон ҳаст, яке аз машҳуртарин ва сердаромадтарин блогерҳои Ютуб дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ӯ дар каналаш 416 миллион обуначӣ дорад, ки охирон видеояш дар 5 рӯзи охир 106 миллион просмотр гирифтааст. Ӯ бо видеоҳои машҳур аст, ки дар онҳо пули калон тақсим мекунанд, ҷои аҷиб ташкил мекунанд ва корҳои хайриявӣ анҷом медиҳанд. Саволи аз ҳама аҷиб: Мистер Бист аз Ютуб чӣ қадар пул кор мекунад? Бо диққат видеоро то охир тамошо кунед. Даромади Мистер Бист аз Ютуб солона ба 50-100 миллион доллар мерасад. Ин маблағҳо на танҳо аз рекламаи Ютуб, балки аз тамошои видеоҳо ва рекламаҳо, фурӯши маҳсулоти брендӣ, шарикӣ бо ширкатҳо ва рекламаҳои дохили видео. Аз ҳама видео машҳури ӯ, ки просмотри зиёд дорад, 850 миллион просмотр дорад. Биёед, барои мисол, аз рӯи просмотраш пулашро ҳисоб мекунем, ки чанд қадар пул кор мекунад аз чанд қадар просмотр. Агар як видео дар як рӯз 10 миллион просмотр гирад, дар 1000 просмотр 10 доллар бошад, агар танҳо аз реклама, ӯ метавонад 100 ҳазор доллар кор кунад. Албатта, ки дар як видео мо 10 миллион просмотр гуфтем, вале як видеои Мистер Бист аз ҳама просмотри калонаш 850 миллион просмотр шудааст. Ӯ пули даромадашро бисёрашро дар хайр мегузаронад, яъне ба мардум тақсим мекунад ба воситаи бозиҳо. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Аз Мистер Бист як видео ҷолибро мемонам, ки ба шумо маъқул мешавад. И когда цепь закончится, она потащит его на дно океана. И это первая из семи смертельных ловушек, которые мы для него приготовили. Он будет балансировать на высоте десятков метров, грабить полутонного медведя-гризли, проедет через минное поле и многое другое. И если он сможет пережить все это, я дам ему 500 000 долларов. Ну, с Богом! Но для начала он должен выбраться из этой ловушки, которая, как и все остальные, настолько опасна, что нам пришлось пригласить экспертов по безопасности на съемочную площадку. И каждую секунду, пока он пытается снять цепь, его тянет все глубже в океан. О, он всплыл! Он справился! Молодец! Ты на шаг ближе к 500 000 долларов! Да! Но выбраться из следующей ловушки будет не так просто. Добро пожаловать во вторую ловушку! Откройте клетку! Что? Сними повязку и обернись. Боже мой! Это реальный 500-килограммовый медведь-гризли. И теперь он охраняет твои деньги. Эти 50 штук теперь его. И, как и в каждой ловушке в этом видео, твои деньги были разделены. В следующую ловушку перейдут лишь те сумки, что ты притащишь к выходу. Испытание началось! Удачи! Ладно, буду действовать резко. Он так близко к медведю. Ты выбрал именно ее? Как ты так спокоен? Да нет, я так выгляжу. А на деле я вообще не спокоен. Медведь просто смотрел, как ты идешь мимо. Осторожней, бро! И хотя Байрон был в ужасе от перспективы быть разорванным на куски, Братан! Медведь буквально стоит на одной из сумок. Он ее разорвет. Медведь был сосредоточен на одной сумке. Он занят. Байрон обошел комнату, легко собирая остальные, пока сумка, которую ел медведь, не осталась последней. Последние 50 штук. В данный момент поедает медведь. Байрон, тебе не обязательно, можно прекратить. Байрон, если тебе очень страшно забрать последнюю сумку, можешь сдаться и перейти к следующей ловушке с деньгами, которые ты все же вынес. Нет, я не сдамся. Ну, будь осторожен, пока не хватай. Подожди, может, ему надоест. Эй! Он пытается отвлечь медведя от Эй! денег. Эй, эй! О, вроде работает. Он зовет эту машину для убийства к себе. Он, возможно, первый, кто сам зовет к себе медведя в полтонны весом. Боже мой, он идет за последней сумкой! О! Он это сделал! Поздравляю! У! Да! А третья из семи ловушек может показаться знакомой. Но мы добавили новый поворот специально для Байрона. Сними повязку! Добро пожаловать в следующую смертельную ловушку. Нет, Джимми. Мы еще даже на 30 метров не поднялись. О, боже мой. Поднимайте нас! Добро пожаловать на балку смерти! Ты мой. На самом деле, это балка на 500 000 долларов. Твои 500 штук висят в 30 метрах над землей. Ты должен балансировать на этой узкой балке, отцепить каждую сумку и бросить их в цель внизу. Дуюм ин Криштиано Роналдо мебошад. Шахс на танҳо футболбози афсонавӣ, балки ҳоло як ютубери рекордшикан низ ҳаст. Каналашро 21 августи соли 2024 оғоз кард. Дар 90 дақиқаи аввал 1 миллион просмотр гирифт, ки рекорди ҷаҳонӣ зад. Дар 12 соат бошад, зиёда аз 20 миллион просмотр гирифт. Видеоҳое, ки дар Ютуб мегузорад, дар бораи ҳаёти шахсӣ ва оила, таҷрибаҳо ва мӯд ҳастанд, на танҳо футбол. Агар шумо ҳам мехоҳед, ки Ютуб кушода пул кор кунед, барои дар Ютуб видео гузоштан шарт нест худатонро камера карда партоед. Ба шумо нишон медиҳам, чӣ гуна канал кушодан, чӣ гуна идея ёфтан, видео тайёр кардан бо телефони оддӣ, монтаж кардан ва дар Ютуб гузоштан, чӣ гуна подписчик ҷамъ кардан ва просмотри зиёд гирифтан ва чӣ гуна пул кор кардан. Шуморо аз нол то ба пул кор кардан нишон медиҳам. Дар канал подписаться карда, лайк гузоред, то видеои дигари моро дида тавонед. Ва хоҳишмандон метавонанд дар комментария фикрҳои худашонро нависанд. Барои ёд гирифтан шумо метавонед ба Ватсап ё Телеграми ман нависед.